салому алайкум, ҳамватанони азиз, падарону модарон, бародарону хоҳарони гироми қадр. Бо шумо ҳастам Ҳусейн Нуриддинов аз канали Фикри Шумо. Канали мову шумо, канали Фикри Шумо имрӯз зиёда аз 10 000 подписчик обуначӣ шудем. ҳамватанони азиз, раҳмат барои дастгириятон, раҳмат барои суханои некатон. ҳамватанони азиз, як камеам бошад ҳамин чихел канал кушодам, баҳри шумо қисса хоҳам кард ва як чизро қайд мекунам ки як бародаратон, як дӯстатон як кори негро пеша мекунад, як корро пеша мекунад, ҳамеша дастгирӣ кунед, ҳамеша як мотиватсия диҳед, гап занед ки ту метонӣ. ҳамин хел бошад бародари азиз. ҳамин маро бародари азизам Муҳаммаҷон, акам акаи Муҳриддин, писарамакам Шаҳром ҳамеша маро гуфтанд шумо метонед, ҳамин корро давом диҳед. алҳамдулиллоҳ ки мана боз ҳамватанон дастгирӣ карданд. имрӯз канали мо зиёда аз 10 000 обуначӣ. худохоҳад бо дастгирии шумо аз 20 000 30 000 хоҳем гузашт. ҳамватанони азиз, агар як банда, як бародар ҳамеша ба роҳаш рост бошад, нияташ нек бошад, иншоалло ба ниятои некаш хоҳад расид. ман ҳар рӯз зиқ мешудам ки ҳамин канали ман кай 1000 подписчик мешавад. 400 ё 500 подписчик доштам. як навори дар бораи варзишгари узбек кардам ба забони русӣ. вақте мебинам 1000 ё 800 просмотр буд. мебинам ки Олег навистааст ҳамин канали Планета Таҷикистан. он вақт каналаш Футбол ТВ буд. русӣ навистааст ки ман туя мақсад поддержка мекунам, суханои ҳаққа гуфтӣ ва подписатсия карда канали ман. вақте ман дидам русӣ хеле хурсанд шудам ва даромадам ки 8000 подписчик дорад ва мебинам мақсад дар бораи варзишгарои худмон, дар бораи варзишгарои Тоҷикистон, дар бораи футбол видеоҳош манам даромадам, мақсад камент навистам, подписатсия кардам ва мо бо ҳамин тариқ ошногӣ пайдо кардем. баъд аз 3 рӯз ё 4 рӯз ростӣ ман напурсидам реклама. баъзе тоҷикои худмон пурсидагӣ будам, бародароя ростӣ пул 2000 8000 то 10 000 реклама мепурсидам. ростӣ ман Олега напурсидем. як вақт медонам ки канали мана реклама кардааст, медонам ки подписчиком аз 1000 гузаштиянд. подписчикои Олег омадан, хушбахтона бародарои азизамо, ҳамватанои азизамо канали ман ба мақсад подписатсия кардан. канали Олегу канали ман ҳама як подписчик, хато накунам, ага ҳама яктан миннатдории худамро бори дигар мерасонам барои подписчикои Олег ки омадан ва қайд карда монам ки Олег хеле инсони хуб аст, дилаш сафед аст. ҳамватанои азизамо, варзишгаромо ҳурмат мекунад. ростӣ дар баъзе тоҷикомон хубтар праздникҳои Тоҷикистона, масалан иди парчаму, иди қурбон, иди рамазон, тамоми идҳоя мақсад пеш аз баъзе тоҷикҳо мефаҳмад тариқи интернет. ростӣ медонад, ҳурмат мекунад варзишгаромоя, ҳамватаномоя. ростӣ миннатдории худамро ба Олег мерасонам ва миннатдории худамро ба фейсбук группаи Айнинский район ки админи ин группа акои Акмал ҳастанд, ба он кас мерасонам ки видеоҳои моя, мақсад навораи моя ба группаи худшон ҷой мекунанд. тавсия метиҳам барои шумо ҳамватанои азиз, дар омада дар фейсбук дар группаи ноҳияи Айни Айнинский район аъзо шавед. хеле наворҳои ҷолиб, ахборҳо, хабарҳои нав ба навро дар он ҷо ёфта метавонед. хеле интересно аст, ба русӣ гӯем. дар омада ҳатман аъзо шавед. ҳамватанои азиз, бори дигар миннатдории худамро ба кулли шумо мерасонам ва дар охир як хеле ки устод мефармояд: гар бар сари нафси худ амири мардӣ, бар куру карат нуқта нагирӣ мардӣ. мардӣ набувад фитодаро пой задан, гар дасти фитодае бигирӣ мардӣ. ҳамеша дастгир бошед, дар фикри якдигар бошед, ҳамеша ҳаракат кунед ки агар мақсад некӣ кардан наметавонед, бадетонро нарасонед. комментҳои хушрӯ нависед. мо беҳуда мақсад канали худамонро Фикри Шумо номгузорӣ накардем ки фикру ақидаи пухта бошад барои мақсад ҳамватанои мо, бародарои мо фикру ақидашон пухта бошад. дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. фикру ақидаи худро дар зери навор нависед. ҳамватанои азиз, ин маънои канали мо рости чанд маъно дорад. баъзеҳо савол медиҳанд ки канали ту чӣ маънӣ дорад, гапҳои қабеҳ менависанд. ҳаракат мекунем ки ҳамонҳо фикри ақидаи хуб дошта бошанд, як нисбат ба бародарашон, нисбат ба ҳамватанашон нияти нек дошта бошанд. иншоалло агар мо дар фикри якдигар бошем, нияти нек дошта бошем байни якдигар, иншоалло обод мешавем. ҳамватанои азиз, сухана дароз намекунем. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. ҳамеша дастгири якдигар бошед. ассалому алайкум.